дуруд мегӯем ба шумо бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Дар нашри навбатии барномаи сайёҳати ҷаҳон мо ба яке аз маконҳои нодир ва пурасрор дар сайёра Мадагаскар сафар мекунем. ҷумҳурии Мадагаскар кишвари ҷазирагӣ мебошад, ки дар уқёнуси Ҳинд дар соҳили шарқии қитъаи Африқо ҷойгир аст. Ин кишвар чаҳорумин ҷазираи калонтарини ҷаҳон буда, масоҳати умумии он зиёда аз 587 000 километри мураббаъро ташкил медиҳад. Аҳолии кишвар беш аз 29 миллион нафар буда, бо суръати зиёд афзоиш меёбад. Шакли идоракунии ҷумҳуриявӣ бо низоми президентӣ мебошад. пойтахти кишвар шаҳри Антананариву аст, ки дар баландии тақрибан 1300 метр аз сатҳи бар ҷойгир шудааст. Забони давлатӣ малагасӣ ва фаронсавӣ мебошад. Воҳиди пулияш ариарӣ аст. Мадагаскар ҷазираест, ки дар ин ҷо табиати бостонӣ бо фарҳанги хосае ҷойгир шудааст ва манзараҳои ғайриоддӣ аз ҷангалҳои зич то даштҳои хушк ва соҳилҳои беканор тӯл кашиданд. Тақрибан 90% ҳайвонот ва растаниҳои дар ҷазира зиндагикунандаро дар ҳеҷ ҷойи дигари ҷаҳон пайдо кардан ғайриимкон аст. аксарияти аҳолии Мадагаскар дар деҳот зиндагӣ мекунанд. Соҳаи асосии фаъолият кишоварзӣ мебошад. Одамон шолӣ, ҷувори макка, маниок, ванилин ва қаҳва парвариш мекунанд. Биринҷ маҳсулоти асосии ғизоист ва дар ин маврид мадагаскариҳо сухане доранд. Агар дар рӯи миз биринҷ набошад, ин маънои онро дорад, ки шумо ҳеҷ чӣ нахӯрдаед. рӯзи корӣ ин ҷо барвақт оғоз меёбад. Мардон ба саҳро мераванд, занҳо ба корҳои хона, ба ҳунармандӣ машғул мешаванд ва ё дар бозор савдо мекунанд. Мардуми ин ҷо нисбат ба олами гирду атроф ба ҳамдигар бо эҳтироми зиёд зиндагӣ мекунад. ин ҷазираест, ки фарҳанги қадимӣ ва замонавӣ бо ҳам пайваста тарзи ҳаёти беназирро ба вуҷуд меорад. Мадагаскари муосир кишварест, ки дар роҳи байни гузашта ва оянда қарор дорад. ҷазира решаҳо, анъанаҳо ва фарҳанги беназири худро нигоҳ доштааст, вале дар айни замон бомаром рушд мекунад. аксарияти аҳолии кишвар ҷавононанд ва қариб нисфи аҳолӣ то 20 сола ҳастанд. ин Мадагаскарро ба мамлакати дорои иқтидори бузурги нерӯи инсонӣ табдил медиҳад. иқтисодиёти Мадагаскар асосан кишоварзӣ аст. ғайр аз ин соҳаҳои асосии саноат, моҳидорӣ ва истихроҷи маъдан мебошанд. Мадагаскар яке аз бузургтарин истеҳсолкунандагони ванилин дар ҷаҳон аст ва инчунин какао, қаҳва, ҳанут, сапфир ва графит содирот мекунад.
соҳаи сайёҳии Мадагаскар дар даҳсолаи охир рушд карда истодааст. Гарчанде инфраструктур ва шароити нақлиётӣ дар баъзе минтақаҳо то ба ҳол инкишоф мехоҳанд. Ҳамасола тақрибан 700-800 ҳазор нафар сайёҳ аз кишварҳои гуногун аз Мадагаскар боздид мекунанд. Мувофиқи омори расмӣ, даромади умумӣ аз сайёҳӣ ба иқтисодиёти кишвар солона зиёда аз $750 миллион амрикоиро ташкил медиҳад, ки бештар аз 5% маҷмӯи маҳсулоти дохилии Мадагаскарро дар бар мегирад. боғи миллии Андасибе Мантадия дар шарқи ҷазираи Мадагаскар воқеъ буда, ин боғи миллӣ яке аз маконҳои беҳамтои табиӣ ба шумор меравад. ҷазобияти асосии он ҷонваре бо номи лемури индри, бузургтарин навъи лемурҳо мебошад, ки садои баланд дорад ва аз чанд километр шунида мешавад. ҷангалҳои сарсабз бо дарахтони азим, гулҳои орхидеяи нодир ва паррандаҳои рангоранг маконеро ба вуҷуд оварданд, ки мисли ҷаҳони афсонавӣ менамояд. меҳмонон метавонанд бо роҳбаладон ба саёҳатҳои шабона бароянд ва дунёи ҷолиби шаби ҷазираро тамошо кунанд. ҷазираи Носебе, ин ҷавоҳири соҳилии Мадагаскар дар шимолу ғарби кишвар ҷойгир шудааст. обҳои кабуди кристаллӣ, соҳилҳои регии сафед ва рифҳои марҷонӣ ин ҷазираро ба яке аз нуқтаҳои зеботарин ва романтикии кишвар табдил додааст. бозорҳои маҳаллӣ бо ҳунарҳои дастӣ, чироғҳои равшани шабона, масҷиди қадима ва дигар ҷазираҳои хурди атроф, масалан Носекамба ва Носетанкиле, барои сайру сайёҳати беназир имкон фароҳам меоранд. синги Дебемараха як мӯъҷизаи табиати ҷазиравист, ки аз сангҳои оҳакӣ ин мавзеъро ба шаҳри сангини табиат монанд медонанд. дар байни сангҳо экосистемаи гуногун бо хазандаҳо, лемурҳо ва навъҳои нодири паррандаҳо зиндагӣ мекунанд. кӯпрукҳои овезон, роҳҳои кӯҳӣ ва манзараҳои ғайриоддӣ ин маконро барои сайёҳон ва муҳаққиқони табиат як макони афсонавӣ сохтааст. Исало масири афсонавӣ барои дӯстдорони сайри пиёдагардӣ. дар ин ҷо кӯҳҳои рангубор шуда бо рангҳои сурх, зард ва тиллоӣ, водиҳои фарроғ, шашраҳои мусаффо ва ҳавзҳои табиии шиноварӣ ҷой доранд. боғи Исало на танҳо бо табиати аҷоибаш, балки бо нишонаҳои таърихӣ, оромгоҳи қадимии қабилаҳои Бара маъруф аст. Анкарана дар шимоли Мадагаскар ҷаҳони зери замин бо ғорҳои азим, дарёҳои ниҳон ва системаи мураккаби экологӣ ҷойгир шудааст. ғорҳои карстӣ бо сталактитҳо ва сталагмитҳои нодир, инчунин садҳо метри нақбҳои табиӣ муҳити илмӣ ва тааҷҷубоварро фароҳам месозанд. дар ин макон инчунин буқаламунҳои рангоранг ва навъҳои камёфти хазандаҳо вомехӯранд. Иле Сент-Мари ҷазираи бо таърихи романтикӣ ва асроромез, дар асрҳои 17-18 маркази асосии роҳзанони баҳрӣ, ба истилоҳ пиратҳо будааст. осорхонаи пиратҳо ва оромгоҳи қадимии онҳо то ҳол нигаҳдорӣ шудааст. дар мавсими махсус аз моҳи июл то моҳи сентябр Иле Сент-Мари ба яке аз маконҳои беҳтарин барои тамошои китҳои бузург табдил меёбад. ҷазира маъбадҳои чӯбин, соҳилҳои хомӯш ва меҳмонхонаҳои зеборо фарогир аст.
қасри Амбохиманга. ин мавзеъ ки ба рӯйхати мероси фарҳангии ҷаҳонии ЮНЕСКО дохил шудааст, дорои аҳамияти бузурги тарихӣ ва фарҳангист. Амбохиманга қалъаи қадимии подшоҳони салтанати Мирина мебошад, ки бо деворҳои аз санг сохта шуда, дарвоза ва осори ритуалӣ то имрӯз нигаҳдорӣ шудааст. ҳар як гӯшаи он аз таърихи расму оин, сиёсат ва зиндагии аҷдодони мардуми таҳҷоӣ гувоҳӣ медиҳад. аз ин рӯ ин минтақа муқаддастарин макони миллати Малагасӣ маҳсуб меёбад. Антананариву пойтахт ва маркази сиёсиву фарҳангии Мадагаскар, шаҳре ки дар байни теппаҳо ҷойгир буда, бо кӯчаҳои сангин, бозорҳои рангоранги анъанавӣ, маслан бозори Аналакели, осорхонаҳо ва қасрҳои таърихӣ, аз ҷумла қасри шоҳ Рова оф Антананариво машҳур аст. аз теппаҳои баланд манзараҳои фарроху зебои шаҳр ва кӯлҳо дида мешаванд. ин ҷоест ки таърих бо зиндагии муосир дар ҳам омехта шудааст. яке аз ҷозибаҳои дигари Мадагаскар барои сайёҳон ин хӯрокҳои хоси минтақа мебошад. Равитото таоми асосии маъруфи Малагасӣ, ки бо барги куфтаи маниёк ва гӯшти гов омода мешавад. таом болаззат вале тунд аст ва ба он биринҷ илова карда мешавад. он рамзи хӯрокҳои анъанавии кишвари Мадагаскар маҳсуб меёбад. ромуазава як нав шӯрбои сабзавотии серғизо, ки бо гӯшт, баргҳои сабзавот ва ҳанутҳои махсуси маҳаллӣ омода мешавад. ин шӯрбо дар фасли зимистон гармиву таскин мебахшад ва махсусан дар ҳамин фасл хеле маъмул аст. масикси гӯшти бирёншудаи гов бо ҳанутҳои шарқӣ ва маҳаллӣ, ки дар кӯчаҳо ва тарабхонаҳо зиёд ёфт мешавад. ин хӯрокро аксаран бо чошнии тухмии ванилинии тез ё бо лимӯ пешниҳод мекунанд. мофабола ширинии маъмул ва дӯстдоштаи кӯдакон ва калонсолон, ки аз банан ва орди биринҷ омода шуда дар равған бирён карда мешавад. бисёр вақт онро дар субҳона мардуми таҳҷоӣ бо қаҳва тановул мекунанд. сайёҳӣ дар Мадагаскар ҳоло дар марҳилаи рушди босуръат қарор дорад. бо вуҷуди мушкилот дар инфрасохтор, меҳмоннавозии мардум, табиати нотакрор ва фарҳанги бои ҷазира омилҳои асосии ҷалби сайёҳон ба шумор мераванд. худи давлат ва созмонҳои байналмилалӣ талош доранд бо ҷалби сармоягузорӣ, беҳтар кардани инфрасохтор ва таблиғи байналмилалӣ сатҳи сайёҳат ба минтақаро боз ҳам боло бардоранд. ҳамасола наздики 1 миллион нафар сайёҳ ба кишвар меоянд. ҳарчанд ин рақам назар ба кишварҳои пешрафта кам аст, аммо барои Мадагаскар манбаи муҳими рушд ва шукуфоӣ маҳсуб меёбад. ҳамин тавр Мадагаскар воқеан ҳам кишвари афсонавист, ҷоест ки табиат ва инсон ба таври ҳамоҳанг зиндагӣ мекунанд. ҷазираест ки метавон дар он на танҳо истироҳат кард, балки таҷрибаи равонӣ ва фарҳангӣ андохт. барои сайёҳони воқеӣ ин маконест ки ҳаргиз фаромӯш нахоҳад шуд.
агар ба шумо ин феҳристи ҷолибтарин маконҳои тамошобоби ҷумҳурии Мадагаскар писанд омада бошад ва маълумоте гирифтед, хеле шудем. Бо умеди саёҳат боз ба дигар кишварҳои дунё ва ҷустуҷӯи маълумотҳои наву ҷолиб то барномаҳои ояндаи саёҳати ҷаҳон.